соли 2025 дар таърихи варзиши бонувони тоҷикистон ҳамчун соли пешрафт, муваффақият ва шикастани қолабҳо сабт мегардад. дар шароите ки варзиш иродаи қавӣ, заҳмати пайваста ва масъулияти баландро талаб мекунад, духтарони варзишгари кишвар тавонистанд бо қадамҳои устувор ба саҳнаҳои бузурги варзиш ворид шаванд ва дастовардҳои назаррас ба даст оваранд. бонувони варзишгари тоҷик дар намудҳои гуногуни варзиш аз теквандо ва гимнастика то санъати муҳорибаҳои омехта, ҷудо, варзиши сабук, давидан ва бокс на танҳо иштирокчӣ, балки ғолиб ва ҷоизадор гардиданд. ин муваффақиятҳо натиҷаи меҳнати шабонарӯзӣ, дастгирии мутахассисон ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни давлат ба рушди варзиши бонувон мебошад. бонувони мамлакат имрӯз дар маҷмӯъ дар ҷумҳурии тоҷикистон 8142 нафар варзишгарон имрӯз аз ҳисоби бонувон машқу тамрин карда истоданд. аз дидан намудани чунин як бонуи тоҷики дар арсаи байналмилалӣ парчами давлати ҷумҳурии тоҷикистон ва ба хотири ба шарофати ин бонуи тоҷики ки дар арсаи байналмилалӣ суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон садо дода мешавад, ҳанамин шавқу рағбати ҳанамин бонувони умуман тоҷикистонро зиёд намуд. дар давоми 3 соли ахир 1413 нафар ба варзиш машғул шуданд. дар ин роҳи пурмонеа бонувони тоҷик бо нерӯ ва матонат бо дастовардҳои назарраси худ дар арсаи байналмилалӣ собит карданд, ки метавонанд дар баробари мардон дар арсаи варзиш муваффақ бошанд. онҳо на танҳо худро, балки симои занони тоҷикро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намуда истодаанд. зеро бонувони паҳлавон бо заҳмати шабонарӯзӣ, бо меҳру садоқат ба ватан варзишро ба ҳайси рисолат интихоб карданд. имрӯз ба маротиб фарқкунанда аст. шумо бибинед ки дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат дар бозиҳои олимпӣ ки яке аз чорабиниҳои бонуфуз дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад, бонуи тоҷик дар бозиҳои олимпӣ иштирок намуда мавзуна чорева сазовори медал гардид ки инам бошад аз ҳанамун истиқлолият ва ваҳдати комил шаҳодат медиҳад ки имрӯз шароит фароҳам оварда шуд ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ дар яке аз чорабиниҳои сатҳи бонуфузи байналмилалӣ иштирок намуда ва хушбахтона медали ин бозиҳои олимпиро ба даст овард. дар мамлакат дар маҷмӯъ 678 нафар аз ҳисоби бонувон дар муассисаҳои варзишии мамлакат ҳамчун мураббӣ фаъолият намуда истоданд ки инам бошад аз оромӣ, аз тинҷиву ваҳдати комил чӣ шаҳодат медиҳад ки имрӯз бонуи тоҷик ҳамчун мураббӣ аз рӯи ин ё он риштаи варзиш ба махсусан ба ҷавондухтарони мамлакат чӣ тамрин дода истоданд ки инам бошад барои пеш аз ҳама фикр мекунам ки барои солимии ҷомеа, барои солимии миллат як заминаи мусоид мегузорад. имрӯз дар кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон якчанд барномаҳои соҳавии миёнамавлад амалӣ шуда истоданд ки дар асоси
барномаҳои мазкур ҳамзамон дар асоси нақша чорабинои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши навии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳарчи бештар ҷалб намудани бонувон ба риштаҳои гуногуни варзиш имрӯз тадбирҳои судманд андешида шуда истодааст. бо истифода аз наворҳои барномаҳои қаблии Гурдофарид ба тамошобинон лаҳзаҳои хотирмон аз роҳи пурталоши духтарони варзишгарро пешкаш мекунем. наворҳо аз машқҳои шадид, мусобиқаҳои пурҳаяҷон ва лаҳзаҳои пирӯзӣ бозгӯи онанд, ки ҳар як медал пушти худ ҳикояи ҷидду ҷаҳд ва бовар ба худ дорад. яке аз қаҳрамонҳои барномаи Гурдофарид дар соли 2025 духтари оддӣ вале бо иродаи қавӣ аз як гӯшаи ороми Тоҷикистон, ноҳияи Зафаробод, Фуруғ Сарҳадзода буд. Фуруғ дар риштаи бокс бо талошу заҳмати пайваста тавонист ба сатҳи байналмилалӣ роҳ ёбад ва дар мусобиқаҳои бонуфуз ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гардад. муваффақияти ӯ бозгӯи он аст, ки истеъдод ва меҳнат сарҳадро намешиносанд. вақте ки бар давлати Азарбайҷон рафтем, 20 нафар иштирокчӣ аз намуди бокс будем. 7 нафар духтар ва 13 нафар писар. ва аз 20 нафар 7 нафар сазовори медал шуд ва яке аз онҳо ман сазовори ҷои сеюм шудам. аз духтарон 7 нафар рафта будем, аз духтарон танҳо ман сазовори ҷои сеюм шудам. муштанӣ гарчанде ки имрӯз баъзеҳо эътироф мекунанд ки ин моли давлатҳои хориҷа аст, лекин аслан ин хел нест. муштанӣ яке аз варзиши қадимаи ниёгони мо аст, чунки дар бӯстон ва гулистони Саъдӣ як байте ҳаст, мегӯяд ки яке муштзан бахту рӯзӣ надошт, на асбоби шомаш муҳайё начошт, зи ҷаври шикам гил кашидӣ ба пушт, ки рӯзӣ муҳол аст хӯрдан ба мушт. ё дар ҷои дигар мегӯяд ки ба хурдӣ дарам зури сарпанҷа буд, дили зердастон зиман ранҷа бурд, бихӯрдам яке мушти зӯроварон, дигар зур наёвардан бар лоғарон. мақсади асосии мо пеш аз ҳама ки бонувони мо, духтарони мо ба муштзанӣ машғул шавад, инҳо пеш аз ҳама солим бошанд, тарзи зисти ҳаёти солима пеша кунанд, маҳорати худошона баланд бардоранд, ба дигар давлатҳо сафар карда оламу одам бинанд ва дар ҷамъият як инсонҳои бонуфуз, як инсонҳои созанда, як инсонҳое бошанд, ки барои рушди миллати тоҷик, халқи тоҷик саҳми арзандаи хешро гузошта тавонанд. мо аз ин тараф нигоҳ мекунем варзиша. варзиш на танҳо саломатӣ аст. варзиш василаи худшиносӣ, василаи намоиш додани ватандӯстӣ ва як рамзи миллат аст. имрӯз духтари тоҷик на танҳо варзишгар, балки рамзи ғайрату заҳмату муваффақият аст. дар фазои сулҳу ободии ватан бисёре аз ин духтарон танҳо орзу надошта, балки дар роҳи амалӣ намудани орзуҳояшон ҳастанд. дар самти санъати мухорибаҳои омехта барномаи Гурдофарид аз ҳаёт ва фаъолияти ду варзишгари муваффақ Меҳрона Қаландарбекова ва Марҳабо Бобои Вақиса намуд. ин ду гулдухтари варзишгар дар соли ҷорӣ дар бозиҳои Осиё ширкат варзида бо баромадҳои шоҳиста тавонистанд ҷойҳои намоёнро соҳиб гарданд ва номи Тоҷикистонро бо ифтихор муаррифӣ намоянд. сеюмин бозиҳои Осиёи байни наврасон ро хат гирифтам. дар он мусобиқа дар давлати Баҳрейн гузашт. дар он ҷо аввалин рақиби ман тайландӣ буд. ман онро шикаст додам, бо лад додани даст шикаст додам. дуюмин рақиби ман аз давлати Эрон буд, ки ман дар он муҳорибаам хеле худро хуб нишон додам ва бояд дар он ҷо дастболо мешудам, аммо дар он ҷо якам нофаҳмиҳо, ноҳақиҳо пеш омад
و ایرانی دست بالا کردیم. هنگام تمرین ها ما از این اصول استفاده نمی بردیم. شخصا با کیمانو ما مشق نمی کردیم، ولی در دولت بحرین مسابقه ما با کیمانو استفاده بردیم. از همین سبب کمی با من قین بود، مشکل ها بود. با این اهمیت ندادم. من فقط میخواستم که اول شوم، پرچم جمهوری تاجیکستان خود را بلند بردارم. برای همین اهمیت ندادم، همیشه خوب جنگیدم. در سال 2025 من خیلی مسابقه اشتراک کردم. در آنجا سزاوار جای اول شدم. در دولت بحرین مسابقه عمل گذاشت. در آنجا سزاوار جای اول شدم و مدال طلا را به دست آوردم. راحت به بازی سومین آسیایی راحت گرفتم و در بازی آسیایی جای سوم شدم. در بازی سوم این بسیار مسابقه برای نه تنها مهران، برای همه دسته ما بسیار یک مسابقه مرکب مشکل بود، ولی مهران توانست در این مدال برنجی رو به دست آورد. بودن نفرانی که عموما مدال نگرفتن، دست خالی به وطن برگشتن. احساسات دیگر بود، دل مخلصان دیگر بودن، مخلصان زیادتر بودن. توجه همین ژورنالیستان و فدراسیه ها و همین نماینده های کمیته المپی زیاد بود و ورزشگران بسیارتر نورسان به احساسات داده می شوند. زیر احساسات آنها برآمد می کنند. همین مهرانه هم بسیارتر به احساسات داده شد و جای سوم را به دست آورد. هر قدر که زنان در ورزش جلب شوند، همان قدر جامعه ما سالمتر، قویتر و فعالتر خواهد گردید. از نمود تکواندو وته اولیا مرادووا و خاصیت نصرالدین زاده همچون دو ورزشکار موفق معرفی شدند. ما کوشش نمودیم که در برنامه پهلوهای اساسی فعالیت ورزشی، راه به سوی موفقیت و دستاوردهای آنها را به طور مفصل انعکاس نماییم. نتیجه های آنها دلیل رشد استوار تکواندوی بانوان در کشور می باشند. ما کتی استادم فاضل دلیر در مسابقه آسیا برآمد کردیم. وقتی که من در اونجا برآمدم، من اول کمتر ترسیدم و وقتی که ما در آمدیم یکم بار من کتی عربستان سعودی بود. ما برآمد کردیم. من وقتی که دیدم که می شود بریدم، من باید کنم یا که حاضر میکنم یا که بای میتیم. من گفتم ما بای نمیتیم، من باید جا گیرم. من گفتم که من کار میکنم، کار کردم کتیش. اول کمتر قیم بود، بعد نه که من چند خال گرفتم و بردم. من خیلی خوشحال بعد برای سوم جا رقابت نمودم. در درس قرار داشتم. مسابقه دولت‌های آسیا بود، در جمهوری تاجیکستان شده بود. خاصیت همانجا ما خاصیت را خیلی با خاصیت تمرین کرده بودیم. ما هر سهمون هیجان داشتیم. ما برابر خاصیت هیجان داشتیم که خاصیت جا میگیرد. اگر اون جا نمیگیرید ما هم نیز رو افتاده میشدیم. خاصیت را به مشق روان کردیم، به مسابقه روان کردیم. خاصیت رفته از بیبی بابایم دعا گرفت و رفت. ما خیلی هیجان داشتیم که خاصیت چی کار میکنه. گفته با ما نیز به مکتب رفتیم. وقتی در درس در دانشگاه در درس بودم، فقط فکرم در خواهرم بود که او چی کار میکرده باشد. تست به سامانه های اینستاگرامی کانال ورزش می در آمدم یا اینکه به سامانه اینستاگرامی خودش و رفیقانش می در آمدم که شاید از او یگان خبری باشد. گفته بعد با مادرم زود زنگ می زدم، چه از خاصیت یگان خبر نیست. گفته خیلی هیجانم در همان وقت زیاد بود. بعد از آن استادش زنگ زده مادرم رو تبریک کردن که خاصیت غالب آمد و سزاوار جای اول گردید. برنامه جنبستی بردآفرید سال 2025 باز یک بار دیگر ثابت می‌سازد که ورزش بانوان در تاجیکستان در حال رشد قرار داشته، آینده آن پر از امید، قهرمان‌های نو و دستاوردهای بیشتر می‌باشد. در رشته ورزش سبک قهرمان برنامه جسمین رازی قوه بود. دستاوردهای جسمین باعث افتخار خاص می‌باشند.
در مسابقه‌های بین‌المللی جمهوری تاجیکستان را با موفقیت نمایندگی کرده است. Когда именно я прихожу на тренировки, в каком бы я состоянии ни была, именно на этом стадионе я выросла, и для меня это ощущения непередаваемые каждый раз. Хоть даже у меня нет настроения, или есть оно у меня, и когда я могу прийти грустная, или вообще если у меня нет сил совсем, я приду, и здесь у меня появляется все, прям заново рождаюсь, энергии у меня на все 100%, и я начинаю тренироваться. И выкладываюсь я всегда на все силы, которые я могу. И поэтому приходить на тренировки для меня это как бальзам для души, потому что они меня спасают. Они как и в тяжелые моменты я могу здесь, как бы для меня это как вылечиться, как, я даже не знаю. Поэтому вот для меня это все. Когда я прихожу именно на стадион тренироваться, я ощущаю в себе все свои силы, все на 100%. қаҳрамони охирини барномаи мо дар соли ҷорӣ Жасмина Нурматова буд. ӯ дар соҳаи гимнастикаи бадеӣ тамрин намуда дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ бо натиҷаҳои арзанда ширкат варзидааст. Жасмина бо истеъдоди баланд на танҳо дар варзиш, балки дар санъати рассомӣ низ фаъол буда, ҳамзамон балет низ машқ мекунад. ин ҳамгироии варзиш ва санъат аз завқи баланд, интизом ва меҳнати пайвастаи ӯ дарак медиҳад ва ӯ намунаи равшани насли ҷавони ҳадафманд аст, ки бо қадамҳои устувор роҳи муваффақиятро интихоб намудааст. Гимнастика – то, что она дает мне ответственность, она научила меня быть дисциплинированной. Я думаю, что если бы я не занималась гимнастикой, я была бы совсем другим человеком, и спорт воспитал меня такой. Одна из самых красивых видов спорта. Не зря гимнастику называют царицей спорта. Она развивает выносливость, ловкость. В общем, шпагат хороший у девочек, очень красивая походка, пластичные движения, а это важно для детей и даже для будущих женщин. Гимнастки очень красивые, их видно сразу. Видно по походке, по осанке их видно. албатта муаррифии ватан мақсаду мароми ҳар як варзишгар мебошад. дар давоми соли 2025 бонувони далеру шуҷои ватан бо ғолибиятҳои худ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ шарафу номуси ватани азиз Тоҷикистонро ҳамроҳ бо парафшонии парчами давлатӣ ва танинандозии суруди миллӣ ба авҷи осмон баланд бардоштанд, ки ин ифтихори бузурги ҳар як шаҳрванди тоҷику тоҷикистонӣ аст. барномаи ҷамъбастии соли 2025 боз як далели равшан аст, ки варзиши бонувон дар Тоҷикистон марҳилаи нави рушдро аз сар мегузаронад. аз ин рӯ ин қаҳрамонҳо охирин нестанд. барномаи гурдофарӣ дар оянда низ рисолаи худро идома дода кӯшиш менамояд дар соли 2026 чеҳраҳои нав, истеъдодҳои ҷавон ва варзишгарони муваффақро аз намудҳои гуногуни варзиш ба ҷомеа муаррифӣ намояд.